ممکن است تایر آمدم. бисёриҳо айтиш жалват кардестанд ки бобои деҳқон нарх навора хезондесад. ай ба намедонӣ ту нарх навои сабзия миллион карда ҳеҷ то нагуфтам. пеши иди қурбон бояд ҳамаи чиз арзон шавад, фаҳмидесай? ҳамаи чиз арзон мекунӣ, мардум бояд биям бихаранд. як кас жалват кард, миём дига хига мезанам.